Таҳлилгарон дар Русия тақрибан бо як овоз мегӯянд, ки изҳороти мақомоти Қазоқистон дар бораи эътироф накардани Қрим ва Донбасс дар ҳамоҳангӣ бо президент сурат мегирад, ҳарчанд Қосимҷомарт Тоқаев ҳамлаи низомии Русияро ба Украина ошкоро маҳкум накардааст. Дар як суҳбаташ бо нашрияи Евроактив Темур Сулаймонов гуфт, ки Қазоқистон муомилаҳои тиҷоратӣ бо Русия ва сармоягузориро идома хоҳад дод, вале, ба гуфтааш, Нурсултон намегузорад, ки ба ҳайси василаи фиреби таҳримҳо истифода шавад. Қазоқистон василаи фирори Русия аз таҳримҳои Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Иттиҳоди Аврупо нахоҳад шуд. Бо ин ки мо бахше аз иттиҳоди иқтисодӣ бо Русия, Беларус ва дигар кишварҳо ҳастем, инчунин узви ҷомеаи байналмилалӣ мебошем. Ба ҳамин хотир мо намехоҳем, ки Қазоқистон ҳамчун кишвари нодидагирандаи таҳримҳои байналмилалӣ ҷазо бинад. Сиёсатшиноси қазоқ Айдар Алибоев ба ин назар аст, ки Қазоқистон бояд пеш аз ҳама дар фикри худаш бошад. Мо ҳам дар бахши сиёсат ва иқтисод, дар соҳаҳои дигари низомиву идеологӣ ва ғайра манфиатҳои миллии худро дорем. Агар ин манфиатҳо дар самтҳои муайян бо Русия мувофиқ омаданд, хеле хуб, агар не, пас бояд ҳамин гуна бошад, чун ин манфиатҳои мо аст. Ин як чизи оддӣ аст. Изҳори назарҳои сиёсатмадорони Қазоқистонро дар Русия бад қабул карда, ҳукуматашро ба русбадбинӣ айбдор намуданд. Владимир Евсеев, шориҳи низомӣ аз Пажӯҳишгоҳи кишварҳои муштаракулманофеъ, ҳушдор дод, ки сиёсати бисёрсамтии монанд ба замони Назарбоев оқибатҳои хуб надорад. Вале таҳлилгарони қазоқистонӣ ба инанд, ки суҳбатҳо аз вуҷуди таҳдиди низомӣ ба Қазоқистон, мисле ки дар Украина дида мешавад, асос надорад. Мы увидели так называемую Мо тавони артиши ба истилоҳ дуюмро ҳам дидем. Ин гапҳо асос надоранд. Ин артиши дуюм нест, бар асоси оинномаҳои солҳои 45-ум амал мекунад. Артиши Русияро на рақиби берунӣ, балки беназмӣ, коррупсия, дуздиву бебандуборие, ки ҳукмрон аст, аз дохил хароб мекунад. Её изнутри гораздо сильнее, чем любой внешний соперник. Алибоев гуфт, ки Қазоқистон бояд муносибатҳояшро бо назардошти воқеиятҳои нав ба роҳ монад ва дигар дар нақши як бародари хурдин набошад. Гумон аст, ки ба наздикӣ таҳримҳое, ки иқтисоди Русияро хафагир кардаанд, бекор шаванд. Ин ба он маъност, ки ба ҳамсояи Русия шарикони корие лозиманд, ки муносибатҳо бо онҳо хубу созгор мебошанд. Қазоқистон ба чунин ҳамкориҳо аз рӯи ҳикмати сирф муносибатҳои корӣ, на хусусӣ, муносибат хоҳад кард.